ташкил намудани мусобиқаҳои ҳамешагӣ оиди навъи варзиши вазнин омили асосии ҷалб намудани таваҷҷӯҳи бештар нисбати ин варзиши олимпӣ гардида, ҳамчунин баҳри нерӯсанҷӣ миёни беҳтаринҳои ҷумҳурӣ имконият ба миён меорад. устоди варзиши иттиҳоди шӯравӣ оид ба вазнабардорӣ ҳомидҷон мухаков аз зумраи он нафаронест, ки дар ташкили чунин мусобиқаҳо ва ба ин васила рушди нави варзиши олимпӣ пайваста саҳмгузор аст. мо ҳаракат мекунем ки ҳар сол яъне чорум шашум яъне имрӯз мо ду мусобиқа яъне мусобиқаи ҷавонон то 15 сола ва мусобиқаи 17 боло яъне калонсолон мо ташкил кардем. мо ҳаракат мекунем ки сол то сол яъне бачаҳое ки машқ мекунанд яъне сафаршонро иҷро кунем. шумораи варзишгарон сол ба сол зиёд мешавад. имсол соли 25-ум зиёда 60 нафар варзишгарони тобеи республика иштирок карданд. аз минтақаи вилояти Суғ 12 нафар, вилояти Хатлон 10 нафар, вилояти Ваҳдат 10 нафар, Кулуб 10 нафар, Кангр ноҳияи Кангр 10 нафар зиёда 60 нафар варзишгарон ҷамъ омаданд. баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оиди варзиши вазнабардорӣ барои ба даст овардани ҷоми нерӯ маҳз аз он мусобиқаи доимиест, ки гирди хеш намояндагони зиёди нави варзишро ба ҳам овардааст. мураббиёне ки солиёни зиёд шогирдонро дар толорҳои варзишӣ тамрин медиҳанд, бар он назаранд, ки новобаста аз сатҳу сифати баргузории мусобиқа он барои иштирокчиён хеле муҳим аст. дар ин мусобиқа зиёда аз 5-6 номзади устоди варзиш меъёр иҷро кардам. мо хеле хурсандем, шод ҳастем, ки шогирдои мо ин қадар чунин результатҳои нағз ба мо нишон додан, натиҷаҳои нағз нишон додан. мо умедворем, ки ин шогирдои мо парчамбардори давлати миллат мешаванд. мо кӯшиш дорем, ки варзишгаронро тайёр карда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, мусобиқаҳои Осиё тайёр карда дар мурди шаъну шарафи давлат моро барушан дар кор. ҳамчун мураббӣ имрӯз дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши вазнин байни наврасони то 15 сола ва 15 сола боло калонсолон иштирок варзида, имрӯз аз дастаи Хатлон 20 нафар варзишгари то 15 сола ва 20 нафар варзишгари 15 сола болон, яъне калонсолон иштирок варзида қувваозмоӣ доранд. ҳарчанд ки толори варзишии мазкур масоҳати зиёд ҳам надошта бошад ва толори асосии варзишгарон дар ҳоли аз навсозӣ қарор дорад, ин ҳолат ҳам шумораи зиёди варзишгаронро аз минтақаҳои мухталифи кишвар аз иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар канор намемонад. ман дар мусобиқаи ҷумҳуриявии Ӯзбекистон вазнабардорӣ дар вазни 73 баромад мекунам. ман шогирди Шарифу Ҷалолиддин мебошам. ман дар соли гузашта дар вазни 73 килограмм 2 карат чемпион республика шудам. ман хеле шод ҳастам, ки дар ин мусобиқа иштирок мекунам. риштаи варзиши вазнин чун навъи варзиши олимпӣ дар кишвари мо рӯ ба рушд аст. иштироки фаъолонаи шавқмандони навъи варзиш дар мусобиқаҳои дохилӣ маҳз ба хотири беҳтар кардани малакаҳои шахсӣ ва омодагиҳо ба мусобиқаҳои байналмилалист. ҳар сол мо ҳаракат мекунем, ки ози мо машварат гузарондем, ҳаракат мекунем, ки соли дига бо 2 мусобиқаи дига мемонем. дар як сол 4 мусобиқа ҳаракат мекунем, ки гузаронем. соли оянда мумкин байни духтаро
яъне як худашон ҳамин мураббиё гуфтесиянд ки мо яъне мусобиқа гузаронем. боиси хушнудӣ аст ки ҳамин мусобиқаи клуби варзишии нерӯ ба як анъанаи хуби варзишӣ дар Тоҷикистон мубаддал гаштааст ва ҳар сол ҳамасола ин мусобиқа мунтазам баргузор мегардад ва ин як имконияти хуб аст барои тарбияи насли наврас, барои пайдо шудани ангезаҳо, барои ҷалби ҷавонон, кӯдакон, наврасон ба ин намуди зебои олимпии варзиш ва пеш аз ҳама ва беш аз ҳама дар ин мусобиқа боиси хушнудӣ аст ки мо чеҳраҳои навро мебинем, кӯдаконро бисёр мебинем, наврасонро бисёр мебинем ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки ин намуди варзиш дар Тоҷикистон равнақу ривоҷ дорад, рӯ ба рушд кардааст ва дар оянда ҳама ин кӯдакону наврасоне ки мо мебинем дар оянда ҳамашон ба варзишгарони сатҳи милливу минтақавию ҷаҳонӣ табдил меёбанд. сароғози сухансари натиҷагирӣ аз рақобатҳо миёни варзишгарони то 15 сола метавон гуфт ки тибқи қоидаҳои ин риштаи варзиш натиҷа аз рӯи ду равия як зарба ва ду зарба ба қайд гирифта мешавад. одатан дар нави як зарба бардоштани вазнҳои гарон хусусан барои варзишгарони навкор каме мушкилӣ пеш меовард, вале ин бачаҳо кӯшиш мекарданд ки вақти иҷроиши амалҳо ба иштибоҳ роҳ надиҳанд. дар марҳилаи аввали маҳорати варзишӣ яъне ки яку якбора маҳорати варзишӣ мукаммал намешавад ва ба тадриҷ таҳти сарпарастии устод, таҳти сарпарастии мураббии варзишӣ ҷавонон ва наврасон мақсад маҳорату чизи худи малакаи варзиши худро техникаи иҷроиши машқҳои ҳамин намуди варзишро такмил медиҳанд. таваҷҷӯҳи ҷиддии собиқадорони ин риштаи варзиш нисбати баромади насли наврас собитгари он аст ки собиқадорон дар рушди варзиши вазнабардорӣ беҳтараф буда намехоҳанд. ман ҳамчун мураббӣ дар ҳамин сояи варзиш вазни зиёда аз 20 сол мешавад кор мекунам, фаъолият дорам. дар оянда ваъда метиҳем ки мо ҳамин варзишгарои мо ҷавонон, наврасон, калонсолон аллакай пешравиш десе бозам пешравӣ мешавад. парчамбардори давлату миллат аллакай имсол дар соли ҷорӣ зиёда аз 30-35 медали байналмилалӣ варзишгарои мо ба даст овардан соҳиб шуданд. омодагии варзишгарони 15 сола боло нағз рафта истодааст ва ҳамчунин ин як старт мебошад барои варзишгарои калон ки худашон барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон дархост гузошта ва дар арсаи байналмилалӣ қувваозмоӣ кунанд. сароғози рақобатҳои варзишгарон дар клуби варзишии нерӯ як гузашти анъанавие аз ҷониби варзишгарон ҳам доир гардид ва дар рафти маросими кушодашавии мусобиқа оиди иқдомҳои пешгирифта дар самти рушди варзиши вазнин ҳам сухан рафт. бо идомаи сухансари натиҷагирӣ аз баромади варзишгарон метавон гуфт ки тибқи суратмаҷлиси мусобиқа нимаи аввали рӯз рақобатҳо миёни варзишгарони наврас дар вазнҳои сабук доир гардида сангин вазнҳо баъди нимаи дуюми рӯз ба сабқатҳо пардохтанд. сабуктарин категорияи вазнӣ ин вазни 34 килограмм буд ки беҳтарин варзишгари ин вазн Муҳаммадрасул Саидов дониста шуд. Файзулло Маҳмадалиев сазовори зинаи дуюм ва Абдулло Яров зинаи сеюми вазни то 34 килограммро ишғол намуд. ман дар вазни 34 ҷои аввал шудам. ман мехоҳам ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок карда баъд сарзорӣ гарда ҷои якум шудам. ман мехоҳам дар мусобиқаи ҷаҳонии Осиё иштирок кунам. баҳр ишғоли зинаҳои ифтихорӣ дар вазни то 37 килограмм бошад, рафти рақобатҳо миёни Аюбҷон Каримов ва Ҷамбулат Давуров ҷолибияти хосаеро ба миён овард. ҳарчанд ки Аюбҷон вақти бардоштани вазнҳои ҳарчи бештар комёб ба назар мерасид, вале Ҷамбулат бо ҳаракатҳои хосааш то ба охир мубориза мебурд. вале дар ниҳоят чӣ тавре шоҳид шудем, намояндаи дастаи хатлон 2 Аюбҷон Каримов бо бардоштани вазни 52 килограмм унвони қаҳрамониро моли худ кард.
در وزن 37 مسابقه جمهوری من در مسابقه جمهوری یکم گرفتم 52 کیلوگرم برداشتم. طبق نتیجه گیری رقابت ها در وزن تا 41 کیلوگرم میون نورسان باشد، احمد پیروف از دسته شهر نویای توبه مرکز چهره موفق ترین دانسته شد و در راه گرفتن زینه اول افتخاری از ابوبکر کورچایف و سیراج‌الدین قربانوف پیش گذشت. در وزن 41 کیلو باید با ورزش وزنبرداری سزاوار گردن جای یکم شدم. من میخواهم که در دیگر مسابقه ها کوشش کنم که باز هم جای یکم را گیرم. نفران دیگری مدعی برای گرفتن زینه اول در وزن تا 45 کیلوگرم در ردیف عبدالکریم سنگاکوف، عثمان غلام و سیدولی قربانوف بودند که هرچند تا به آخر تلاش ها به خرج دادند، ولی طبق نتیجه گیری عمومی عبدالکریم بهترین بودنش را نشان داد. در وزن 45 کیلوگرم در جام نیرو توانستم که سزاوار جای اول گردم و من میخواهم که در آینده نتیجه های خیلی بهتر رو به اشتراک گذارم و در مسابقه های خیلی بالا هم مقصد که در آسیا یا چمپیونات جهان سزاوار های جای نمایان گردم. دارنده دو زینه اول وزن تا 49 کیلوگرم بلال سفروف و محمد جان جلالوف نیز با امید رسیدن به سبقت‌های بین المللی در جام نیرو نتیجه های ارزنده نشان دادند. وقتی رقابت‌ها در وزن 55 کیلوگرم باشد، برتری میان ورزشکاران زینه اول و دوم آنقدر زیاد به چشم نرسید. برنده مقام اول این وزن شایب یوسف جان گردیده، سید اعظم رحیموف در زینه دوم قرار گرفت. لازم به یادآوری است که با برگزاری چنین مسابقه ها جلب ورزشکاران از سرتاسر مملکت باعث رشد این نوع ورزش وزنین می‌گردد و با جلب هرچی بیشتر شوقمندان به این نوع ورزش می‌توان قله‌های نوی را فتح نمود. با فرق از دیگر نمودهای ورزش این نمود ورزش تجهیزات و شرایط مخصوص خودش رو طلب میکنه و باعث خوشنودی است که مقصد در سالهای اخیر بعضی مدی و تکنیکی ورزش وزنی در جمهوری تاجیکستان خیلی رشد کرده است و برای کودکان، نورسان و جوانان شرایط مهیا شده است. بهر پیاده ساختن مقصدهای اساسی در سمت رشد ورزش وزنین ضرور می آید که طریق برنامه‌ریزی های مشخص چهره های بهترین از سرتاسر مملکت گرد آورده شده شامل تیم منتخب شوند. سال تا سال ما همه را مقصد اساسی جلب کردن از زمین ها یک کمانده منتخب یعنی تشکیل کردن بیرون از حدود جمهوری رفته برآمد کنن پرچه برداری یعنی دولت ما باشند. مقصد اصلی ما هم ما یکم دیگه فکری یکم چیز دیگه نداریم، فقط دستگیری کردن نسل نورس و ورزشکاران. چطور مربیان و کارشناسان هم گفتند با وجود چنین اقدام‌های صاحبکاران نام برده در سمت دستگیری‌های ورزشکاران و راه اندازی سطح عالی رقابت‌پذیری در مقیاس مملکت، ورزشکاران کشور در آینده نزدیک می‌توانند در مسابقه‌های کروی به زینه‌های افتخاری برسند.